Салому алейкум, бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк зентон, подписатсия фаромӯш накунтон. Бародаро, ин лайк барои ин видео паҳн шудани ютуба, барои дастгирёрии як ҷаҳон ташаккур. Бародаро, ме аккоманда якта ҳавлӣ фурӯшишон будааст дар Чилгизӣ, дар Ғӯзлонаш, Чилгизии Ғӯзлонаш. Бародаро, ман ин муҳалла пурра ҳама кушта омдагӣ. Тонтонга ин хона як бор ду бор ютуба мондагӣ. Ин як бор фурӯхтагӣ будан, сабаби отказ шудагӣ ин документаш ҳоли бурамдагӣ набуд, сабаби сертификаташ бурамдагӣ набуд. Дода тайёр карда, ҳамаша соҳиби хона ҳамаша тайёр кардагӣ. Ягон камбудаш ин документаш нағзама сатфоиз. Нами ҳавли бародаро. Ман дар ин ҳавли ман то оғалчиша нами дарахтои шишахурмоию, абрикосу бобою, дарахтҳо бениҳоят зуар. ниҳодчои зуар сӯртош нағз. ин хона 9 сотиқ бародаро. Агар хоҳитон нисфашам фурӯшам, 4 сотиқаша, нахоҳитон ҳамаша мегиртон. Ман хона ду па тақсим шуд ки ҳамон ҷои шикатурка карагиш як тарафу бешикатурка карагиш як тараф. Бародаро, ман номери телефон экранада ҳай бародаро. нарха 420,000 сомон. сида 6 дар хонашай, подвалашай, обои лучинскшай. ана ангурой бентон бародаро. бинёя нағз, обош бемалол. светаш зимистома наморад. светаш ҳамавақт ҳай. обош постоянӣ ҳай. ман ин тарфи шикатурка карагии хоная дар инаш. хай кунин озарем вайкросен боркросен дар ноша. хай мана бенед мебентон то охириша. тарфи шикатуркаришанда як дар, ду дар, 3 дар хонашай. тарфи бешикатурка карагишандам 3 дар хонашай. дуюм хона васа ҷуфтамаш бародаро. ягон саволотам бошад, номери экранада номери соҳиби хона ҳай. телефон кунтон ҳамаш ҷобуҷо мекунам, ҳамаша мефаҳмонам қоидави онаи сеюмаш. хай инҷо бози бору бутошон ремонкосен ҷоша вайкосен. инҷобу чиза оргин ҳисоби вай. ман ин тарафи хони бешикатуркаш дар нош ҳамаш пасанд, фақат роша шикатуркарги неоле. якум хона мана барои ин душевой ҳама шароитишай. сеюм хона бародаро. ҳамин саволотам бошад, марҳамат, ҳамин экрана номерем соҳиби хона ҳай. телефон кунтон ҳамаша мефаҳмонам. пишти ин хона ду тараф кӯча монда мешавад. агар ҳамаша гирифтон, агар ҳисоби дута оилаба бемалол мешавад. 4 сотиқа пиштандам ҳисоби ҷои ҷои дармондагӣ. мана инҷа ҳавз ай, манами ҳавз обаш пур. пиштами дарича бо унҷаам кӯча. мана ҳозир бурора нишон диҳам. мана марҳамат кунтон. мана инҷаям ҳисоби пишти хона мешавад. пишти хона бо ҷоҳай инҷа дар монигар инҷа ҳисоби дута оилаба ҷо мешавад бемалол.
برای دستگیری از جهان تشکر برادران، منتدار.